салом алейкум бинандагони азиз ютуб канал доктор Тоҳирӣ. имрӯз 4 майи соли 2026 инҷо роҳ ба сӯи Тагоби Путхӣ. мана ин чашмаҳо аз таи кӯҳҳои баланд омода байро ба се қисмат ҷудо мешавад. як қисмат ба деҳаи Зосун об меравад, қисми дигар ба дашти Путхони Томин. мана ин аз осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ гузашта меравад. мана ин манзараҳо, мана ҳозир истироҳаткунандаое ки ин манзараҳо буда аллакай 30 намуд гиёҳҳои омӯхтан дар бораашон тасаввурот пайдо кардан ва мо асосан дарсҳо ва табобатро дар табиат мегузонем. мана ҳозир ино бисёр табашо болида хуш аст. ягон гуфтанӣ доред? чӣ хел ин сайру саёҳат кунед? بسیار جایهای عجیبی داشت، جایهای خوب داشت. اون درخت‌ها بسیار آب шумо бо маъқул шуд? معقول شد. ана саломат اینجا бошед. بسیار мана шумо чӣ хел? ҳар сурати шумо من بسیار منظور شد چون که اینقدر جای بلنده با برآمدیم فرآمدیم. همین چهارمغزهای 200 سال عمر از درون عذاب باشده گذشتیم. табрик мекунем. мана 200 мудиред худо хоҳ. ҳа шумо ҳам خدا гузаштед. دادگی عمرو шумо 77 буд омадагӣ, 100 ҳамчун. соли дига набошад худо шумо умр хурсӣ мекунад. худатон намонед, аз дасту пои худатон намонед. дидед шумо роҳ гаштед, тамоми машқҳои гузаштед, гиёҳҳои омӯхтед, бисёр чизҳои фаҳмидед. بسیار گیاه температуру гум накунед. بسیار گیاه مورد. мана ҳамин занатон гуфтед то 100 соли дигар як ҷое бошед, умри дароз бинед, тӯи 100 солигитонро дар ҳамин санаторӣ кунед. خاطر ما و شمایم. саломат بیرنگ бошед. کردیم. عمری دراز هم فقط. خاطر بهم عمری دراز دکتر جان. саломат бошед. اینجا oradan dinledim bilmiyor musun? мана ҳанҷа қишлоқ 5 хурдига дига дар ҳаминҷа ҳаст. дар шари оби дарё алла гӯяд баҳри мо, ором кунад асабро, ҷӯра биё хоб намо. беҳтарин манзараҳо, беҳтарин ҷои истироҳату табобату барқароркунии саломатӣ. осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ, ноҳияи Айнӣ, деҳаи Путхин. ана хоҳишмандҳо метавонанд ки занг зада номнавис карда биёянд. телефонҳо барои сабти ном 92 786 80 27. инҷо сар мешавад шаршара 200 метр зиёдтар об аз замин баландӣ ба поён фуромуда аз дохили осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ гузашта меравад. саломату сарбаланд бошед барои умри дароз дидан, ҳаракат, офтоб, ғизо, муҳити хуби гирду атроф, ҳамин барои дарозумрӣ муфид аст. ман фикр мекунам ки оянда илми тиб пешгирикунанда буда тамоми мардум аз беморхонаҳо ба истироҳатгоҳҳо, ба санаторияҳо рафта табобат мегиранд. аз ҷиҳати саломатии худашро барқарор карда умри дароз мебинанд.